бардоро iPhone 16 Pro Max магазини акайспон шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 бардоро ай тараф таксиёи Заргар Қарабулу ме ай даст чап бардоро сеюм магазини дидна марҳамат бардоро шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 iPhone 16 Pro Max 17 Pro Max 15 Pro Max овардаги 1400 ми ҳамашон бардоро я нархай кадомтон бихарен доставка бепул айнан юкне бардоро ден намира бардоро скриншот кинен дукона бием бардоро шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 айна марҳамат бардоро любой ха телефон овардаги тамошо кинен ҳамаи модел телефонро бардоро дорум ден любой модел телефон ҳастай бардоро шаҳр душанбе ай клуб ай данғара ай сари хусур ай раҳои дур занг мезанем бардоро шумо телефон метен болои су метен алишида бардоро қарған бен алишида ай пеш гам мезанам ба телефон гам намезанам бардоро бин марҳамат любой ха телефон ҳаст iPhone 16 мегири 15 мегири 17 мегири пачка аксия каги 1400 сомон ден сурат севгаздагидора ина мардоро ҳамаи модел телефон ҳаст ина мардоро бин марҳамат